бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва аз дарди дандон азият мекашанд, ба рақамҳои дар экран буда дар тамос бошед ва аз номи канали Юрист TJ ба онҳо муроҷиат кунед, ба худ тахфифҳо бигиред. Ба ҳама намуд дарди дандон онҳо муолиҷа мекунанд. Ҳамаи шуморо он бародарони тоҷик интизоранд. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юрист TJ. Навори нав як муроҷиат ба кулли мардум дорем, ба нафароне ки дар Федератсияи Россия қарор доранд. Бештар ҳамин муроҷиат ба онҳо тааллуқ дорад. Оиди ду бародаре ки дар Федератсияи Россия қарор доштанд ва онҳоро бо ҷурми порадиҳӣ дастгир карданду мехоҳанд зиндонӣ кунанд. яъне ки чӣ хел ду бародар барои чӣ кори буд кардани худшон ба кадом коркуни давлати Федератсияи Россия пул медиҳанд. он коркуни давлат дастгир мекунанд инҳоро, барои пора додан гуфтан онҳоро зиндонӣ карда мешаванд ва мақсад ки дела кушода мешаванд ҷониби ин ду нафар. ҳозир мо ба ҳамаи шумо адресҳои ҳамун бародаронро мегем ва номҳояшонро мегем. мақсад кадомед ки чӣ кӯмаке карда метавонӣ, ягон хӯрока, ягон оба, ягон либоса, ягон чизи дигаре метавонен бирен ёрдам кунен ба ҳамҷахтон, ба чашми хитон бубинен ки дар чӣ ҳол қарор доранд. ҳоло ба фикрам ки сари судшон гузаштагӣ нест, дар сизоқ қарор доранд. судшон баъд аз 2 моҳ ё ки 3 моҳ баррасӣ мешавад. баъдан ҳалномаи суд муқаррар мекунад ки оё зиндонӣ мешаванд ё ки ягон намуд ҷарима карда мешаванд. суроғаи онҳо: Федератсияи Россия, город Казмир, СИЗОи изолятор. як бори дига мегем: шаҳри Россия, Московский област, город Казмир, СИЗО изолятор. ва номи фамилияи ҳамун бародаро: Алимов Сунатулло ва Аджиков Ҳасан. ина бародаро кадомед ки хоҳишманден, кадомед ки як вақти муайянтона ҷидо кардан мехоҳен, инами ду бародари тоҷик дар мушкилӣ, дар тангӣ қарор доранд. эҳтиромона аз мо хоҳиш карданд ки ҳамин навора пешкаши халқ бикунем ва мо низ аз шумо эҳтиромона хоҳиш мекунем ки ҳар кадоми имконият дорӣ аз ҳоли ҳамун бародарон бохабар бишен. як бор аз наздик бирем бибинем ки дар чӣ ҳолат қарор доранд он бародаро. шояд ки дар вақтҳои қиинӣ бародар бояд бародара дастгирӣ кунад. ва дар охир чӣ гуфтанем, ҳар нафаре ки бар Федератсияи Россия, умуман берун аз ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳар кадоме ки аз шумо мешавем ё аз мо мешавем, ба ҳар намуд фирефтаҳо гирифтор нашавем. бояду ба нияти кор рафта бошем, кормона буд кунем ва боз ба ватани худмон, ба назди падару модармон барбигардем. инак бародарои азиз, видеоро ҷамъбаст мекунем. ҳамин бад муроҷиати имрӯзаи мо дар канали ма Юрист TJ подписатсия кунен. худоҳофиз ҳамакаса. бародароне ки дар Федератсияи Россия шаҳри Москва қарор доранд ва нияти убур кардани границаи Қазоқистонро доранд, ба рақамҳои дар экран буда бо акаи Муҳаммаҷон дар тамос бошед. ва нафароне ки аз ҳуҷҷатҳои худ танқисӣ мекашанд, онҳо низ ба он шахсият муроҷиат кунед. иншааллоҳ худованд розӣ бошад, шуморо соҳу саломат аз сарҳад гузаронида боз меорад. аз номи канали Юрист TJ муроҷиат кунед, ба худ тахфиф бигиред.